ассалому алайкум бинандагони азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии пайғом. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. қарори раиси шаҳри Панҷакент дар бораи даъват намудани иҷлоси даҳуми Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент даъвати шашум. мутобиқи моддаҳои 12, 19 ва 20 қонуни Конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ қарор мекунад. иҷлоси даҳуми Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент даъвати шашум санаи 17 марти соли 2022 соати 9 дар бинои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент даъват карда шавад. ба рӯзномаи иҷлоси даҳуми Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент даъвати шашум масъалаҳои зерин пешниҳод карда шаванд. рафти иҷрои қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ӯҳдадории умумии ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ дар қаламрави шаҳру деҳоти Панҷакент. ҳисоботи комиссияи доимии Маҷлиси вакилони халқи шаҳр оид ба масъалаҳои қонуният ва тартиботи ҳуқуқӣ. ҳисоботи вакили Маҷлиси вакилони халқи шаҳр аз ҳавзаи интихоботии Вашани рақами 4 Ҷумъаева Фарзона оид ба иҷрои ваколати вакилияш. тасдиқи ваколати вакилии Қӯчқоров Нусратилло Аҳрорович аз ҳавзаи интихоботии соҳибназар рақами 10 оид ба номгузорӣ. тасдиқи қарорҳои раиси шаҳр. назорати иҷрои қарори мазкур ба зиммаи роҳбари дастгоҳи раиси шаҳри Панҷакент Тоҳирзода гузошта шавад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода. таҳти роҳбарии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода маҷлиси ҳафтавори назоратӣ баргузор гардид ки зимни он асосан иҷрои нақшаю вазифаҳои ҳафтаи гузашта таҳлилу баррасӣ гардида барои ҳафтаи нав дар назди масъулин супоришҳо гузошта шуд. ҳуҷҷатгузории иншоотҳои дар арафаи ҷашни Наврӯз ба истифода додашаванда, шинонидани дарахтони сояафкану ороишӣ дар маркази шаҳр ва фазои идона дар муассисаву коргоҳҳо ин ва дигар масъалаҳои ҷорӣ дар ҷаласаи ҳафтавор ки субҳи имрӯз дар мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр баргузор гардид матраҳ шуданд. маҷлис бо суханронии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода оғоз ёфта баъдан сари ҳар мавзӯъ аз шахсони алоҳида саволҳо пурсида шуда посухҳо гирифта шуд. дар рафти ҷаласа аз иҷрои нақшаи андоз, чароғон кардани шаҳр, ярмарка фурӯши маҳсулоти ниёзи аввал, вусъати корҳои сохтмонӣ дар боғчаи маърифатпарвар ва дигар масъалаҳои ҷорӣ матраҳ гардида ба шахсони масъул дастуру супоришҳо дода шуд. дар маҷлис масъалаи омодагӣ ба ҷашни Наврӯз матраҳ гардида дар ин самт камбудиҳои ҷой дошта ба инобат гирифта шудаву шахсони масъул барои бартараф сохтани камбудиҳо ва омода намудани шаҳр ба ҷашни Наврӯзи байналмилалии соли 2022 дастуру супоришҳои мушаххас гирифтанд. дар рафти суҳбат қайд гардид ки шаҳри Панҷакент яке аз шаҳрҳои қадимаву тарихӣ буда дар ҷашни байналмилалии Наврӯзи соли 2022 дар он омадани меҳмонон чӣ дохиливу чӣ хориҷӣ дар назар аст ва ҳар яки моро мебояд ки ба ин ҷашн омодагии ҳамаҷониба дошта ҷашни Наврӯзро бо тантана таҷлил намоем. гузориши мартаба Раҳмонова Исмоилҷон Холов. бо мақсади арҷгузорӣ ба заҳмати собиқадорони матбуот аз тарафи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент чанд нафар собиқадорон мавриди аёдат қарор гирифтанд. با افتخار 110 سالگی مطبوعات توجیک در دوره نقشه چاره‌بینی‌های مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر پنجکند با مناسبت روز مطبوعات توجیک سابقه‌داران بوی مراد شایف، انوربک ابونصر، خواجه محمد محمدزاد و نورعلی دوستعلیف عیادت کرده شدند. مسلم است که در همه دور و زمان رسانه‌ها در تشکل افکار جامعه نقشی مهم و ارزنده دارند. طور اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشروی ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان
тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷаласаи тантанавӣ ба ифтихори 100-солагии матбуоти тоҷик таъкид доштанд, дар ҳақиқат матбуот ва воситаҳои ахбори омма ба ташаккули афкори ҷомеа таъсири муқтадир ва муассир мерасонад. онҳо хусусан дар замони таҳаввулот ва тағйирёбии самтҳои рушди ҷомеа, бадалшавии идеологияҳо ва ташаккули диди нави иҷтимоӣ аҳамияти хоса пайдо мекунанд. зимни аёдат муовини якуми раиси шаҳри Панҷакент Муҳаммад Содир Сафарзода бо собиқадорон суҳбати самимӣ доир намуда, барои саҳми назарраси онҳо дар тарғибу ташвиқи сиясати созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон миннатдорӣ баён намуд. собиқадорон аз таваҷҷӯҳи пайваста изҳори қаноатмандӣ карда, дар рушди босуботи кишвар ва таъмини сулҳу субот ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барору комёбиҳо таманно намуданд. воқеан ҳам дар шароити имрӯзаи таҳаввулотҳои азим зарур аст, ки рӯзноманигорон манфиатҳои милливу давлатии моро ҳифз намуда, пешрафти ҳаёти иқтисодиву иҷтимоии кишвари моро на танҳо дар қаламрави мамлакат, балки берун аз он низ бо эҳсоси масъулият ва ифтихори ватандорӣ инъикос намоянд. ҳама гуна ҷомеаи демократӣ, алалхусус ҷомеаи кишварҳое ки нав ба ин ҷода қадам гузоштаанд, ба воситаҳои ахбори омма ва фаъолияти пурсамари онҳо ниёзманд мебошанд. муовини якуми раиси шаҳри Панҷакент Муҳаммад Содир Сафарзода қайд намуд, ки тамоми собиқадорони матбуоти тоҷик ҳамеша таҳти ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент қарор доранд. гузориши Сабрина Акрам ва Вашо Ҳусайн Солиҳов. барномаро идома медиҳем. ҳар сол санаи 15 март рӯзи байналмилалии ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон қайд мешавад. дар асоси нақшаи чорабиниҳои маркази ташхиси минтақавии тоҷикстандарти шаҳри Панҷакент, ин сана таҳти шиори баландбардоштани маърифатнокии истеъмолкунандагон ҷараён гирифт. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо. ба муносибати рӯзи байналмилалии ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон ки ҳар сол санаи 5 март қайд карда мешавад, аз тарафи маркази ташхиси минтақавии тоҷикстандарт дар шаҳри Панҷакент силсилаи чорабиниҳо ба нақша гирифта шуда, рӯзҳои охир дар бозору муассисаҳои хӯроки умумӣ, корхонаву ташкилотҳое ки ба ин соҳа марбутанд, як силсила тадбирҳои таблиғотӣ амалӣ гардиданд. аз ҷумла гурӯҳи таблиғотии маркази ташхиси минтақавии тоҷикстандарт дар шаҳри Панҷакент таҳти роҳбарии муовини директори марказ Мусозода Насиба, мудири озмоишгоҳи маҳсулоти хӯроквории марказ Тошива Дилором, сардори шӯъбаи ба меъёрдарории техникӣ ва стандартонӣ Алишер Нормаҳмадов, сармутахассиси бахши нозироти савдои марказ Мақсадулло Қиёмов дар бозори марказӣ бо истеъмолкунандагон як силсила суҳбату мулоқотҳо анҷом дода, ба онҳо варақаҳои иттилоотӣ, буклетҳои маърифатиро дастрас намуданд. ба онҳо дар бораи чорабиниҳои тарғиботӣ бахшида ба рӯзи ҷаҳонии ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон, масъулияти шаҳрвандон ҳангоми харидорӣ молу маҳсулот ва дар сурати помод шудани ҳуқуқҳои истеъмолияшон ҷиҳати фавран муроҷиат намудан ба маркази ташхиси минтақавии тоҷикстандар дар шаҳри Панҷакент дастуру тавсияҳои мушаххас доданд. мулоқоти гурӯҳи таблиғотии маркази ташхиси минтақавии тоҷикстандарт бо устодону донишҷӯёни коллеҷи тиббии шаҳри Панҷакент хеле ҷолибу шавқовар ҷараён гирифт. ба пурсишномаҳои пешниҳод гардида, донишҷӯён оид ба саҳми мақомоти тоҷикстандарт дар ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон ҷавобҳои мушаххас доданд. ҳамзамон аз варақаҳои иттилоотӣ ва брошюраҳое ки ба омӯзгорону устодон оид ба маърифатнокии истеъмолкунандагон кафили ҳимояи ҳуқуқи истеъмолии онҳост, дар бораи фаъолияти мақомоти тоҷикстандар дар самти ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон ва таҷдили
15 март ҳамчун рӯзи байналмилалии ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон маълумоти хеле муфассалро дарёфт карданд. муовини директори маркази ташхиси минтақавии тоҷикстандард дар шаҳри панҷакент оид ба мавзӯи маърифатнокии истеъмолкунандагон кафили ҳимояи ҳуқуқи истеъмолии онҳост маъруза кард. ҳамзамон аъзои гурӯҳи таблиғотӣ саволу дархостҳои пешниҳодшударо мавриди шарҳу изоҳ қарор доданд. мулоқоту суҳбатҳои гурӯҳи таблиғотии маркази ташхиси минтақавии тоҷикстандард дар шаҳри панҷакент дар дигар муассисаву корхонаҳо баргузор шуд. ба муносибати рӯзи байналмилалии ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон дар муассисаҳои таълимӣ машваратҳои маърифатӣ оид ба маърифатнокии истеъмолкунандагон бо иштироки намояндагони раёсати хадамоти давлатии зидди инҳисории назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд, маркази ташхиси минтақавии Тоҷикстандард дар шаҳри Панҷакент ва дигар сохторҳои назоратӣ гузаронида шуданд. дар муассисаи давлатии коллеҷи омӯзгории шаҳри Панҷакент бахшида ба рӯзи байналмилалии ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон ки ҳар сол санаи 15 март қайд мегардад, машварати маърифатӣ баргузор гардид. Машваратро муовини директори коллеҷи омӯзгорӣ Холмаҳмад Хоҷов оғоз бахшида, ташкили ин чорабиниро ҷиҳати баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон вобаста ба ҳимояи ҳуқуқҳои истеъмолиашон муҳим арзёбӣ намуд. дар назди иштирокчони машварат сармутахассиси раёсати хадамоти зидди инҳисории назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Машҳура Ӯзбекова дар бораи рӯзи ҷаҳонии ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон ва масъулияти шаҳрвандон ҳангоми харидории молу маҳсулот маълумот дод. муовини директори маркази ташхиси минтақавии Тоҷикстандард дар шаҳри Панҷакент Насиба Мусозода ба таваҷҷӯҳи ҳозирин оид ба мавзӯи маърифатнокии истеъмолкунандагон кафили ҳуқуқии истеъмолии онҳост сухан гуфт. дар ҷараёни машварат намояндагони маркази ташхиси минтақавии Тоҷикстандард дар шаҳри Панҷакент Мусозода Насиба, мудири озмоишгоҳи маҳсулоти хӯрокворӣ Дилором Тошева, сардори шӯъбаи ба меъёрдарории техникӣ ва стандартёнӣ Алишер Нурмуҳаммадов, сармутахассиси бахши нозироти савдо Мақсадулло Қиёмов ба иштирокчиёни машварат буклетҳои иттилоотӣ ва пурсишномаҳо пешниҳод намуда, андешаву мулоҳизоти онҳоро дар бораи фаъолияти мақомоти Тоҷикстандард ҳимояи ҳуқуқи истеъмолӣ хоҳиш намуданд. дар хотимаи кори машварат ба саволҳои пешниҳод намудаи иштирокчиёни он шахсони масъул ҷавобҳои мушаххас доданд. роҳбарияти коллеҷи омӯзгорӣ барои ташкили ин чорабинии маърифатӣ бахшида ба рӯзи байналмилалии ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон ба намояндагони раёсати хадамоти зидди инҳисории назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд, маркази ташхиси минтақавии Тоҷикстандард дар шаҳри Панҷакент арзи сипос намуд. гузориши Сабрина Акрам ва Нек Муҳаммад Мирҷонов, Талабшод Тошев. идомаи барномаи иттилоотии пайғом. дар ҷамоати деҳотии Лоиқ Шералӣ мулоқоти мудири бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Панҷакент Дӯсода Афзалшо оид ба мавзӯъҳои муҳими ҷомеа баргузор гардид. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши хабарнигорони мо. бо мақсади баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон ва тарбият намудани ҳисси ватандӯстиву худшиносии миллӣ дар масири ҷавонон, 11 марти соли равон бо сокинони ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ мулоқот доир гардид. дар мулоқот муовини сардори ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон полковник Ҳусейнзода Солеҳ, комиссарияти ҳарбии шаҳри Панҷакент подполковник Абдуллозода Абдулло ва мудири бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳр Дӯсода Афзалшо иштирок ва суханронӣ намуданд. зимни мулоқот Дӯсода Афзалшо сокинонро барои тозаву озода нигоҳ доштани гулгашту хиёбон, атрофи корхонаву идораҳо ва рангубор намудани биноҳои истиқоматии шоҳроҳи Панҷакент айне баҳри сазовор истиқбол намудани Наврӯзи аҷам сафарбар намуда, иброз намуд ки Тоҷикистон як порча биҳишти рӯи замин аст ва ҳар як фард бояд чун гавҳараки чашм ҳар як порчаи онро дӯст дорад ва барои ободии он саҳми арзандаи хешро гузорад. хизмат намудан барои модар ватан қарзи имонӣ ва инсонии ҳар яки мост, илова намуд ӯ.
همزمان پالکونیک حسین زاده صالح اوید به دعوت جوانان به صف قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان سخن کرد. همچنین پالکونیک عبدالله زاده عبدالله بابت امتیازهای خدمتیانی حربی ابراز عقیده نمود. اشتراکچیان این همایش در رفت سخنرانی خویش از جوانان سن دعوت به عمل آوردند که بهر حفظ مرز و بوم تاجیکستان و مظفریت‌های استقلالی دولتی در صف قوه‌های مسلح خدمت صافدلانه و صادقانه را به جا آورند. اطمینان داریم که به خدمت شایسته خود ما و شما تحت رهبری خردمندانه فرزند فرزانه ملت، اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در آبادی و شکوفایی وطن عزیزمان سهم ارزنده خویش را گذاشته خدمت شایسته خواهیم کرد اعلام نمودند ایشان. چنین واخوری و ملاقات‌ها از جانب بخش کار با جوانان شهری پنجکند در دیگر جماعت و دهات‌های شهر ادامه دارد. گزارش مرتبه رحمان و اسماعیل جان خالف. тарбиятгирандагони кӯдакисони рақами 10 ба номи офтобак чорабинӣ бахшида ба рӯзи модарро хеле хотирмон ҷашн гирифтанд. ба муносибати рӯзи модар дар муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 10 ба номи офтобак бо иштироки собиқадорони соҳаи мактабу маориф чорабинӣ бо номи занбаҳорес дар канори зиндагӣ баргузор шуд. нахуст зан модар олиҳаи ҳуснро бо рӯзи модар мудирии кӯдакистони рақами 10 нодира аъзамқулова муборакбод намуд. ҳамаи шумоёнро аз номи маъмурият аз номи коллективи кормандони муассиса ба ин даргоҳи беғами тифлона хушомадетон нури дида тоҷи сар мегӯям. мо имсол 30-солагии таъсисёбии ин муассисаро ҷашн мегирем. 2 марти соли 1992 аввалин бор ин муассиса ташкил шудааст ки 30 соли пур мешавад. ҳамаи шумоёнро бо ҷашнҳои омадaiстода аз самими дил табрику муборакбод мегӯем. ба шумоён пеш аз ҳама сиҳат саломатӣ умри дароз мехоҳем ки ҳамавақт сиҳату саломат дар ҳалқаи фарзандону пайвандон ва мо ҳамкорон бошедон. хеле ки мегӯянд модарон олиҳаи якдонаанд. шумо имрӯз модарон меҳмони моед. дӯстроякони азизи мо имрӯз мехоҳанд шуморо бо 30-солагии ҷашн ва иди модарон наврӯзи оламафрӯз табрик гӯям. мо шоҳиди он гаштем ки кӯдакон бо лаҳни зебои тифлӣ меҳр ва муҳаббат нисбати модар порчаҳои шеърӣ қироат намуда бо намоиш додани саҳнача бо сароёдани суруд бо рақсҳои ҷаззоб чорабиниро хотирмон гузарониданд. салому дуруди бепоё нисоратон бод меҳмонони гиромӣ ҳамаи шумоён азизонро ба ин даргоҳи муқаддас ба олами беғаши кӯдакона ба кӯдакистони офтобак аз номи тамоми тарбиятгирандагон хайрамахдам мегӯем. кӯдакистони мо аз қудуми меҳмонони олиқадр собиқадорони
кӯдакистони офтобак ҳамқадами истиқлолият аст. ташкилкунандаи ин кӯдакистон Бобураҷаб ва Матлуба мебошад. дар соли 1992 ҳангоми ҷанги шаҳрвандӣ кӯдакистон ба фаъолият шурӯъ намуд ва имрӯз ин кӯдакистон 30 сола шуд. собиқ мудири кӯдакистони рақами 10 Ҷалилова Фароғат оиди ин кӯдакистон фикру ақидаҳои худро чунин баён намуд. имрӯз мо собиқадорони кӯдакистони офтобак дар кӯдакистони офтобак ҷамъ омадем. имрӯз кӯдакистони офтобак 30 сола мешавад. дар вақти ҳамон ҷанги шаҳрвандӣ мерафт хело пурталотиб ин кӯдакистон ташкил карда шудааст. ман аз фурсати муносиб истифода бурда тамоми кормандони ҳамин кӯдакистони офтобак бо роҳбарии Аъзам Қул ва Нодира ҳамаашонро табрик мекунам бо 30 солагии кӯдакистон. барои ин кӯдакистони офтобак бурдбориҳо таманно дорам. бигзор осмон соф бошад, офтоб ҷило диҳад, кӯдакони тамоми дунё дар тагами офтоби ҷилодеҳ осмони кабкабод оромона зиндагӣ кунанд, давраи кӯдакии хуши худро гузаронанд. кӯдакистон маконест ки биҳиштро мемонад. тифлакон дар фазои осоиштаи рӯзгор аз меҳру муҳаббати модаронаи мураббиён ба камол расида таълиму тарбия мегиранд. ҳар як хандаи кӯдак олами рангинест дар дунёи модарон. гузориши Дилшода Ҳалимова ва Исмоилҷон Холов. бинандагони азиз, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо саломативу сарбаландиро хоҳонем. хайр.